салом алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Мошин ТЖ. мо дар видеои имрӯза нархҳои мошинҳоро айни мошинбозори шаҳри Бухтар шумода нишон медиҳем. Агар шумо якум бора дар канали мо меҳмон шудаген, дар канал ҳатман подписатсия кунед, видеода лайк монед. хуб, видеоро давомиша тамошо мекунем. мошини номери 1 Opel Vectra, моториш 1.6, сӯзишвориш тоқа бензин, нархиш 17 000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 1. номери 2 маркаи мошин Daewoo Leganze, соли бароришиш 1997, моториш 1.6, 16 клапана, гази евро 4 плюс бензин. номерои телефон бошад дар описанияи видео таҳти номери 2. номери 3 маркаи мошин Opel Vectra, коробкаш механик, сӯзишвориш газ бензин, нархш 23 000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 3. номери рақами 4 маркаи мошин ВАЗ 2109, соли бароришиш 1993, кузуфаш хеҷбек, коробкаш 5 тага, сӯзишвориш бензин, яксола ҳуҷҷат дорад, нархиш 6000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 4. номери 5 маркаи мошин Opel Vectra, соли бароришиш 1996, моториш 1.8, кондитсионер дора, 4 баллониш навай. мошин дар Московский област қарор дора. нархиш 90 000 рубли русӣ ё ки ба ягон мошини дар Тоҷикистон буда алиш мешавад. номери 6 Opel Astra F, соли бароришиш 1996, кузуфиш хеҷбек, сӯзишвориш бензин ва газ, коробкаш механик, нархиш 26 000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 6. номери 7
маркаи мошин Opel Astra F, соли бароришаш 1997, кузовуш хэтчбек, коробкаи механик, сӯзишвориш бензин ва газ, нархаш 28 000 сомон. Номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 7. Номери 8. маркаи мошин Opel Astra F, соли бароришаш 1996, кузовуш хэтчбек, коробкаш механик, сӯзишвориш бензин ва газ, нархаш 24 000 сомон. Номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 8. Номери 9. маркаи мошин Opel Astra F, соли бароришаш 1991, кузовуш хэтчбек, коробкаш механик, сӯзишвориш бензин ва газ, объёми моториш 1.6, нархаш 25 000 сомон. Номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 9. ва номери 10 Opel Astra F, соли бароришаш 1997, кузовуш хэтчбек, коробкаш механик, сӯзишвориш тоқа бензин, моториш 1.6, нархаш 27 000 сомон. Номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 10. ин буд 10 мошине ки мо имрӯз шумода нишон додем. ва бори дигар гуфтанем ки агар якум бора дар канали мо меҳмон шудагед, дар канал подписатсия кунед, видеода лайк монед ва мошини маркаи мехостагитонам дар комментарӣ бинависед. агар касе ки мошини фурӯшӣ дорад ва мехоҳад ки дар канали мо реклама кунад, дар номерое ки дар болои экран ҳастанд метавонед дар ин номерҳо муроҷиат кунед.